ҷавоне бо мақсади ҳамхоба шудан бо духтари тоҷик ӯро фиреб мекунад ва бо Қуръон қасам мехӯрад, ки ӯро мегирад. Духтар бошад, ба ин бовар карда бо ӯ ҳамхоба мешавад ва ҳаёташро месӯзонад. Ба Қуръон қасам хӯр, ки туро мегирам. Баъд омадӣ қатиши хов рафтӣ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи ҳидояти нур, хуб навори моро то охир тамошо кунед ва баъд фикрҳои худро нависед, ки дар ин ҷо кӣ гунаҳкор аст. фикр мекунам, ки гуноҳ ҳам аз духтар асту ҳам аз писар, ва ба фикри шумо кӣ гуноҳи бештарро дорад. Қасамаш бовар аст. Ба Қуръон қасам хӯр, ки туро мегирам. баъд омадӣ қатиши хов рафтӣ. ба ёҷа ҷои ховравӣ дора? Кинотеатр. Дар хунаш хов рафтӣ, дар он кинотеатр? чӣ гунае ки шумо наворро дидед, дар ин ҷо фикр мекунам хатоги, яъне ки гуноҳи бузургро писар анҷом дод ва духтар ҳам беайб нест. Духтар ҳам беайб нест, барое ки бо чунин макру фиреби ҷавонон бовар мекунанд ва ҳаёти худашонро месӯзонанду обрӯи падару модару бародаронашро хам мекунад. хуб, падарони азиз, бародарони гиромӣ, пеши роҳи хоҳарони худро гиред, то ин ки ба ин кор даст назананд. худо нигаҳбонатон.